дар муқоиса ба солҳои гузашта, соли ҷорӣ дар Тоҷикистон тағйирёбии назарраси иқлим мушоҳида шудааст. боришот кам гардид, ҳаво гарм боқӣ монд ва ин раванд ба қавли мутахассисони маркази обу ҳавосанҷии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон натиҷаи мустақими тағйирёбии иқлим мебошад. имсол манатаи 25 рӯз аллакай паси сар шуд, лекин танҳо 3 ва 4 ноябр дар бахше аз минтақаҳои ҷумҳурӣ бурдани боришот ба қайд гирифта шудагӣ буд. чунин вазъи ҳаво то охири моҳ давом хоҳад дод. яке аз омилҳои даҳшатноке ки мо онро имсол мушоҳида кардем 25 октябр ин ҳаракат кардан ё канда шудани қисмате аз пирахи дидал буд ки сабаби асосии ҳаракати он дар фасли баҳор ва тобистон ҳарорат ниҳоят баланд буд. гармшавии ҳаво ва кам шудани боришот боис гардиданд ки сатҳи об дар дарёҳо паст шавад. ин ҳолат дар мавсимҳои тирамоҳу зимистон, вақте ки кишвар бештар ба нерӯи барқ ниёз дорад, оқибатҳои худро зиёдтар нишон медиҳад. асоси низоми энергетикии ҷумҳурии Тоҷикистонро гидроэнергетика ташкил медиҳад ва беш аз 95% истеҳсоли нерӯи барқ имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба нерӯгоҳҳои барқии обӣ рост меоянд. муҳимтарин паёмад аз ҳамин раванд коҳиши резиши об ба обанборҳои гидроэнергетикӣ мебошад. танҳо ба обанбори Норак, бузургтарин нерӯгоҳи барқи обии кишвар ва яке аз нерӯгоҳҳои муҳими минтақа, резиши об нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 14% кам шудааст. ба ҳолати 26 ноябри соли 2025 дар қиёс ба соли гузашта сатҳи оби обанбори Норак тақрибан зиёда аз 3 метр паст мебошад. ин рақамҳо танҳо шумора нестанд. онҳо нишон медиҳанд ки нерӯи барқ дар кишвар ба таври бевосита аз табиат вобаста мебошад. истеҳсоли нерӯи барқ дар силсила нерӯгоҳҳои поёноб, яъне масалан силсила нерӯгоҳи барқи оби Бойғозӣ, Сангсуда 1, Сангсуда 2, нерӯгоҳи Сарбанд аз воридот об ба обанбори Норак вобастагии зишт дорад. дар Тоҷикистон зиёда аз 95% нерӯи барқ аз гидроэнергетика истеҳсол мешавад. яъне ҳар тағйироти табиӣ, ҳар камшавии боришот ва ҳар дараҷаи кам шудани сатҳи об дар дарёҳо ба истеҳсоли нерӯи барқ таъсири мустақим мерасонад. айни замон на танҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар минтақа низ мушкилоти таъминоти барқ мавҷуд аст дар давраи тирамоҳу зимистон. аз ҳамин рӯ аз шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон даъват меорем ки дар давраи тирамоҳу зимистон нерӯи барқро сафаронок ва сарфакорона истифода баранд. агар нерӯи барқ бемақсад ва аз ҳад зиёд истифода шавад, оби дар обанборҳо захира шуда зуд харҷ мегардад. ин метавонад боиси маҳдуд гардидани имконияти истеҳсоли нерӯи барқ то мавсими баҳор шавад. санҷишҳои мақомоти давлатӣ нишон доданд ки мутаассифона дар баъзе ҳолатҳо шаҳрвандон нерӯи барқро ғайриқонунӣ истифода мебаранд. санҷишҳои агентӣ нишон медиҳад ки дар давоми 10 моҳи соли ҷорӣ аз ҷониби истифодабарандагон зиёда аз 2000 ҳолатҳои ғайриқонунӣ истифода нерӯи барқ ошкор гардидааст. ҳаҷми зарари ғайриқонунӣ истифода намудани истифодабарандагон дар давоми 10 моҳи соли ҷорӣ зиёда аз 134 миллион киловаттсоатро ташкил дода, маблағи зарар бошад зиёда 158 миллион сомониро дар бар мегирад. агарчи нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта талафоти нерӯи барқ дар ҷумҳурӣ 277% кам гардида бошад ҳам, вале ин рақам қаноатбахш нест. давоми соли ҷорӣ барои ғайриқонунӣ ва ғайримақсаднок истифода бурдани нерӯи барқ ба қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон тағйиротҳо ворид гардид. аз ҷумла ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва кодекси ҳукмронии маъмурии Тоҷикистон дар самти ғайриқонунӣ истифодаи нерӯи барқ тағйиротҳо ворид гардида, барои ғайримақсаднок истифода бурдани нерӯи барқ ҷавобгарӣ пурзур гардида, ҳатто то аз озодӣ маҳрум намудан то 10 сол пешбинӣ гардидааст. дар соли равон ҳаҷми умумии талафоти нерӯи барқ 15,98%-ро ташкил додааст. коҳиши истеҳсоли нерӯи барқ ба корхонаҳои саноатӣ, истеҳсоли маҳсулот, фаъолияти нақлиёт, хизматрасониҳо ва тамоми соҳаҳое ки аз нерӯи барқ вобастаанд таъсири ҷиддӣ мерасонад. ҳар сокини кишвар бояд дарк кунад ки аз ҳар 1 киловатт соат нерӯи барқ ояндаи энергетикаи кишвар вобаста мебошад. истифодаи босамар ва сарфакоронаи нерӯи барқ вазифаи шаҳрвандист.